ассалому алайкум дӯстон, хуш омадед ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза барои шумо тозатарин ва муҳимтарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММО омода кардем. Барои ҳамин наворро то охир тамошо кунед. Мо бошем оғоз мекунем. Инак дӯстон, шаби гузашта дар Абу-Даби турнири UFC Fight Night баргузор гардид ки муҳорибаи асосии ин турнир муҳорибаи рейтингӣ дар вазни миёна байни Роберт Уитагер ва Рение Деридер шуд. Ҳамчунин дар ин турнир Пётр Ян зидди Маркус Макки ҷангид, Саид Нурмагомедов зидди Брайс Митчелл, Муслим Салихов зидди Карлос Леал, Богдан Гусков зидди Никита Крилов ва Шарабулет зидди Андре Барио ки муҳорибаи онҳо беҳтарин муҳорибаи турнир шуд ва Дана Вайт ба ҳар дуяш $50,000 бонус дод. Ҳамаи ин муҳорибаҳоро дар телеграм-канали мо Паҳлавон теҷа тамошо карда метавонед. Ссилкаи телеграм-канали мо дар описания ва дар якум комментария закрепид шуда. Бе пул ҳиҷома дар шаҳри Москва ширкати шифофармо ба шумо пешниҳод мекунанд. Ҳамчунин доруҳои гиёҳӣ барои қадро баланд кардан, барои мӯи сар ва риш баровардан, барои фарбе ё хароб шудан, барои меъда, гурда, писариазм ва витилигоро низ пешниҳод менамоянд. Боварӣ надоред, худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг занед. Шифофармо дар хизмати шумо. ҷангвари топи вазни ним вазнини ACA Фаридун Одилов оиди рақиби дар пеш истодаи худ Леонардо Силва фикрашро баён кард. Биёед суханҳои Одиловро гӯш мекунем. ӯ рақиби бақувват аст, қувваи сахт дорад, ба пеш меравад, то охир меҷангад. Ма фикр мекунам ки топ 5 топ 8 вазни ним вазнини ACA аз ҳама ҷангварони беҳтаринанд. Ба фикри ман на танҳо дар СНГ, балки дар ҷаҳон онҳо конкурент шуда метавонанд. Силва панҷум рақами рейтинг аст ва ин чиз маънои онро дорад ки ӯ яке аз беҳтаринҳост, гуфтааст Одилов. Хотиррасон мекунем ки муҳориба байни Фаридун Одилов ва Леонардо Силва рӯзи 15 август дар турнири ACA 190 дар шаҳри Москва баргузор мегардад ва Леонардо Силва аллакай ба мухлисони рус муроҷиат карда аз онҳо дастгирӣ хоҳиш кард. мехоҳам дастгирӣ аз мухлисони рус хоҳиш кунам. Барои муҳорибаи худ рӯзи 15 август аз русҳо дастгирӣ мехоҳам ки ин муҳорибаи ман зидди Фаридун Одилов мегузарад. Мо барои шумо шоуи воқеӣ ташкил мекунем. ваъда медиҳам ки ин ҷанги ҳақиқӣ мешавад. Ман ба дастгирии шумо умед дорам. рӯзи 15 август дар Москва вом мехӯрем. ман омодаам ки шоу ташкил кунам. барои ҳамаи шумо шоу ташкил мекунем. умедворам ки шумо шаҳрвандони Русия маро дастгирӣ мекунед, гуфтааст Силва. худи шумо дӯстон дар ин бора чӣ фикр доред? метавонед фикрҳои худро нависед. мо бошем мегузарем ба дигар хабар. дар вазни сабук UFC корҳои хеле аҷиб рух дода истодааст. дар он ҷо ҳамаи ҷангварони топ 5 вазни сабук зидди Арман баромад карда истодаанд. Арман бошад зидди онҳо ва биёед мебинем ки чӣ гап рафта истодааст ва оғоз мекунем аз Ҷастин Гейҷи. аён аст ки матчмекерҳои UFC Арман Царукянро аз топурия дур нигоҳ дошта истодаанд, чунки ӯ сахт дилгиркунанда аст. ягон кас муҳорибаҳои ӯро тамошо кардан намехоҳад. боз дар ин пойгаҳи унвонӣ Макс Холлоуэй пайдо шуд. ман шодам ки Макс ва топурия ба вазни сабук баромаданд ва ин вазнро боз ҳам дурахшонтар карданд, гуфтааст Гейҷи. Арман ҷангвари хеле хуб аст, лекин ба ягон кас шавқовар нест. ҳама медонанд ки Ҷастин Гейҷи ҷангвари дурахшон аст. ӯ легенда аст, Арман бошад не. барои ҳамин ман зидди легендаҳо ҷангидан мехоҳам. ҳозир вақте ки акнун Ҷон Ҷонс карьераи худро ба анҷом расонид, ман фикр мекунам ки аз ҳама муҳорибаи калоне ки UFC ташкил карда метавонанд ин муҳорибаи ман зидди топурия аст, гуфтааст Пимблет. акнун дӯстон мегузарем ба суханҳои худи Арман. Педиро аз рейтинги UFC гирифтан дар кор аст. ӯ арзанда нест ки дар он ҷо бошад. се рақиби охире ки ӯ шикаст додааст ин Майкл Чендлер буд ки 3 мағлубияти пайдарҳам дошт. Боби Грин 2 мағлубияти пайдарҳам ва Тони Фергюсон 8 мағлубияти пайдарҳам. ин девонагӣ аст. рекорди рақибони ӯ 0 ғалаба 3 бохт, 0 ғалаба 2 бохт ва 0 ғалаба 8 бохт. дар умум рекорди рақибони ӯ 0 ғалаба ва 13 бохт аст. ана киҳоро ӯ шикаст додааст ва шумо ба ин шахс муҳорибаи унвонӣ додан мехоҳед. оиди топурия бошад, пас ман тайёрам ки $500,000 монам ки ӯ маро шикаст дода наметавонад. агар ки ӯ маро шикаст диҳад, пас ман ба ӯ $500,000 медиҳам. агар ки ман ӯро шикаст диҳам, пас ӯ ба ман $500,000 медиҳад. агар ки ӯ розӣ бошад, пас ман розиам. мо метавонем ки даст диҳем ва муҳориба гузаронем ва агар ки ман бой диҳам, пас ӯ аз ман $500,000 мегирад, гуфтааст Царукян. ва дӯстон, чӣ гуна ки аз наворҳои гузаштаи мо медонед, худи чемпион Илия Топурия низ бо Арман ҷангидан намехоҳад ва чӣ гуна ки мебинем дар вазни сабук ҳамаи ҷангварони топ 5 топ 7 намехоҳанд ки Арман барои камарбанд ҷангад. ба фикри шумо сабаб дар чист дӯстон? метавонед фикрҳои худро нависед. ҳатман дар YouTube канали мо обуна шавед. то боздид, хонободу сарбаланд бошед.